субҳи 26 апрел ду аъзои ташкилоти байналмилалии террористӣ ки бо мақсади анҷом додани амали террористӣ аз Афғонистон ба Тоҷикистон гузаштанд, нобуд карда шуда, аз он муҳомоти ҷангӣ мусодира карда шудааст. Дар ин бора Азия Плюс иттилоъ медиҳад. Ин ниҳод гуфтааст, онҳо субҳи 26 апрел дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон хатти сарҳадии давлатии Тоҷикистон ва Афғонистонро дар минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии 11-уми отряди сарҳадии Дарвоз воқеъ дар шаҳри Дашти Язғулломи ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба таври ғайриқонунӣ убур намуданд. Дар натиҷаи гузаронидани амалиёти муштараки зидди террористӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Ҷумҳурии Террористон нобуд карда шуданд. Дар ҷои ҳодиса 2 автомати Калашников, 2 тапончаи истеҳсоли хориҷӣ, 8 норинҷаи дастӣ, 12 тирдон бо тир, 19 баста моддаи тарканда, 2 воситаи махсуси алоқа ва 2 телефони мобилӣ, ки ба террористон тааллуқ дошт, дарёфт ва мусодира гардидааст. Нисбат ба ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ҷиҳати пурра муайян намудани шахсони террористон ва дигар ҳамаслакони ҷиноятии онҳо чорабиниҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ ва тафтишӣ идома дорад.